Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хуб дӯстон, дар канал обуна мешавем, лайк мемонем, канали моро дастгирӣ мекунем. хонаи фурӯшии навбатиро интизор мешавем дӯстон. хуб, айни ҳол мо қарор дорем дар ноҳияи Фирдавсӣ як помещенияи фурӯшӣ аст дӯстон. дар против рӯбарӯи цирк. хоб дӯстон, домое ки мебинед мобайнаш 21 ошёна, дуто азбар 16 ошёна. помещенияи фурӯшӣ аз ин тараф ба навор мегирем. ана цирк, бари цирк даст дӯстон. ана ду ошёнае ки мебинед. дар он тараф ҳам аз тарафи роҳи шоҳроҳи Калон раи текстил мешавад дӯстон. аз он тараф ҳам як полуподвали дигарам фурӯшӣ аст, квадраташ. ҳамаша нархоша гап мезанем, квадратоша гап мезанем, номероро мемонем. дар номерои соҳибмулк зан зада маълумотша мегирем дӯстон. ана ҳамин аст дӯстон. ана ду ошона помещенияи фурӯшӣ барои магазин, банк, садик, поликлиника, ягон парикмахерский, женский парикмахерский, любой чи када метавонед дар ан тараф дӯстон. рӯпарӯи цирк. ду ошона аст дӯстон. ҳар ду ошоно 440 квадратӣ аст. ҳозир аз дарун даромада ба навор мегирем. ана дӯстон, аз пеши бино ба навор мегирем. ду тараф полкруг дорад. як ошона, ду ошона. таги ин подвал аст дӯстон. баъд аз подвал парковка мешавад. аз он тараф ҳам раҳ дорад, аз ин тараф ҳам раҳи главни мешавад, аз ин тараф ҳам аз полкругам. ин помещени отдельно ҳам фурӯхта мешавад дӯстон. метавонед отдельно якум ошонаро ё дуюм ошонаро отдельно бихаред. хуб дӯстон, ана аз ҷое ки ба навор гирифтем, даруни бино дар омадем. гуфтем ки 440 квадрат, танҳо як ошонаш. обши 880 квадрат ду ошона. инҷо полкруг аст. ин бинора дӯстон дар ҷашни наврӯз ба истифода дода мешавад. полни бино барои супоридан тайёр аст. ин тараф ҳам полкруг аст дӯстон. дуюм ошона аз ин тараф мебарем дӯстон. мумкин ки ин лестнисаро гиранд дӯстон. ҳозиражда аз ин тараф ба дуюм ошона мебароем. дуюм ошонае ки 440 квадратаи дигар. обши 880 квадрат гуфтем. тризаҳояшро мечаспонанд дӯстон. ана баъзеяша часпондан. инҷо ҷои лифт мешавад. цирк.
гуфтем ки ин помещения метавонем ки мақсад ягон ҷои поликлиника кунем, ягон банк ё ин ки ягон парикмахерский калон ё ин ки ягон садик ва бисёр чизҳо карда мешавад дар ин квадрати калон аст. аз ин тараф роҳи шоҳроҳи калон аст дӯстон. ҳозир дӯстон ба якум ошона мефароем. ҷое ки ба навор гирифтем, як квадрати дигар аз ба навор мегирем. уншам фурӯшӣ аст. ин квадрати мебинем дӯстон, ин ду ошонае ки мебинем квадраташ $1000 аст дӯстон. $1000 амрикоӣ аст. бо муомила дорад. хариду фурӯш ба асъори миллӣ ба роҳ монда мешавад. якум ошона, дуюм ошона отдельно фурӯхта мешавад $1000. а дар ин ҷо як 476 квадратаи дига бахшиш дӯстон. полуподвал аст. ин бинои дигар аст. байни 21 ошона мобайнда ба навор гирифтем ки 2 то 16 этажа аст. байни 21 ошона аз тарафи 21 ошона ана ҳамин аст дӯстон. болои ин як магазин мешавад. ин полуподвал аст. соколни подвал аст дӯстон. болои ин як магазин мешавад. таги ин парковка мешавад. мақсад аз мобайн аст дӯстон. ана ҳамин тарафи роҳро нигоҳ мекунад. роҳи шоҳроҳ дӯстон. тарафи сирк, тарафи раҳи главни дӯстон. ана ҳаминам фурӯхта мешавад. 476 квадрат аст дӯстон. инҷо ҳам метавонед як магазин кунед, поликлиника, тарафи роҳа нигоҳ мекунад. квадрати ин $600 аст дӯстон. $600 амрикоӣ. боз муомила дорад. хариду фурӯш ба асъори миллӣ ба роҳ монда мешавад. гуфтем ки дар ҷашни наврӯз ин зданиёро месупоранд. айни ҳол кораш рафта истодааст. канализатсия дӯстон дорад. тагаш гуфтем парковка мешавад. полуподвал, цоколни болояш як магазин мешавад дӯстон. тамом. ягон хона аз болои намехезад дӯстон. ин ошонае ки мебинем, таги ин ду ошона, таги ин як подвал аст. баъд аз подвал як парковка аст дӯстон. хоб дӯстон, квадратоша гуфтем. квадратоиш $1000, квадрати полуподвал соколни $600. номерҳои телефона мемонем. занг мезанем дӯстон. маълумоти пуррара соҳибмулк медиҳад. 919 56 56 25. дар ана ҳамин номерҳои поёнбуда муроҷиат мекунем. маълумоти пуррара соҳибмулк медиҳад дӯстон. хоб, раҳмати калон барои диққат. нафароне ки мағоза ё ки дачаи фурӯшӣ ё ки хонаи фурӯшӣ ҳаволи квартира доред, дар номерҳои поёнбудаи мо муроҷиат кунед. ҳатман барои реклама кунанд мерасонем. хоб, худо нигаҳбонатон.